Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, здравствуйте. Ана бародар, якта гамбургер. Больше Якта дига фри. Ана хош фри. Хай закшака. нӯшокӣ кола озакидан закастан тайёр мекунем гап мекунед акаҷон мана закастан тайёр иштиёи таом Спасибо. ош шавад кунам акаҷон айсоби шумо манаватасун Ответ. Я буду без мутом буду. Бародар. Ростига мат. Кашлокум да хонумда. ҳеҷ гап не ина ҳал мекунем ҳеҷ гап не Бахшиш. ҳеҷ гап не бихе ака инҷа хеле рӯро нигоҳ кун рад шуд всё Пасо? Ака. Ака. бола бар Ака. Яки дигам бизане. барои чӣ Опазане ёқи ба мекун бизане. гап неста всё Духтарҷон, тез рафтем. Ай шуморо ман расшод кардам. Рафтем. ҳафиза апа ту чӣ кар шуди инҷода куҷо чӣ мекунӣ инҷа ту чӣ мекунӣ Чӣ гапа тинҷа? тинҷай ҳафиза ту бемалол майла ман мегӯям ки хонагиёда ҳафиза ин шаб дар хонаи дугонааш мемонад худам ҳал мекунам майла салом алейкум дӯстони меҳтарамҷон. яке аз ширкатҳои пешрафтаи шаҳри Москва, ширкати Муҳиддин, бародари қадрдони мо бо ана ҳамин мошинҳое ки дар назди шумо истодаст граница мебаранд меоранд, дар хизмати халқи худ ҳастанд. касоне ки аз номи ширкати Муҳиддин шуморо дурӯғ мегӯяду фреб мекунад, бовар накунед. марҳамат. мошинҳои кушоти бар ҳаво, метро, водни стадион. марҳамат, биёем ба офис. албатта ба тори мӯи сари шумо аввалаш худо охираш худо ҷавоб мегӯям. сарбаланд бошед, ба ҳар дурӯғу рост бовар накунед. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумост. Tanakun biyoya aylasiya Apa igil sumbima metiyo mashnasiya